ситораи ҳамун писар бигем Набиҷон ба ман хуш омад. Шояд пас аз ҳамин арӯси замонавӣ бошад. Шояд ман дар ҳамин ҷа худама дубора кашф кардам. Вақти ман 29 сола будам, модарам гузашт. Ман барои ҳамин хушдоманам хеле зиёд сӯхтам. Дар Полша бигем хостанд ки ин сериала ба тариқи лаҳистонӣ бимонад. Кадом филм? Шояд арӯси замонавӣ? Арӯси замонавӣ дар Варшава буд. Сабтои мо назди ман дугонаҳом набудам, назди ман бародаром набудам. Инҷа стоп. Чӣ хеле фаҳш? Шо такое фаҳш? Ин ман набудам. Ҷура трубкара бардор савода айсар. Истед. Нифига себе. Ман далел мехоҳам. Ман шуморо ба суд мекашам. Ман отказ мекунам.